мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо планшет ба ҷои китоб ё худ китобҳои электронӣ дар мактабҳои миёна китоби коғазиро иваз карда метавонад? хонандаро мо бо сумкаешу бо китобҳояш мешиносему дар даромадгоҳи мактаб қабул мекунем. синфи 1-4 ба фикрам бештар аз ҳамин китобҳои коғазӣ истифода бурда метавонанд. нозук рашмаи фарзанда назарба гирифта мешавад. шумо бо ин ронанда шинос ҳастед? онҳо гуфтанд ки якта китоб 80 сомон меистад. баъзе китобҳо соли чопаш кӯҳна мебошанд. эҳтиёҷот аз ҳисоби фарсида гардидани китобҳои дарсӣ ба амал меояд. 40 000 мумкин китоб ки ҳаҷми ҳар як китоб то 200-300 саҳифа шуда метавонад онро захира кунад ва бемалол истифода барад. чизои нодакорӣ дар ин китоб дида намешавад. 25 нафар агар дарод вале навбат пойда нашакунад. мисол 4 компютерба агар фарз кардим шинад дигар синф инҷо мемонад. дар соли 2018-2022 ба 2 нафар хонанда 1 адад компютер рост мебиёяд.